аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. амири Тирмиз ва Далҳақи нодон. солҳо пеш дар Тирмиз подшоҳи Саиде мезист ки Далқақи латифапардозе дошт, яъне як масхарабози латифапардозе дошт. Саидро дар Самарқанд кори муҳиме пеш омад ва дар пайи қосиде мегашт ки битавонад дар тӯли 5 рӯз аз он ҷо барояш хабаре биоварад. подшоҳ ҳам дар баробари ин подоши хубе бар ӯ бидиҳад. дар ин ҳангом Далқақ дар деҳ буд, хабарро шунид, савор шуд ва то Тирмиз тохт. чунон бо шитоб назди шоҳ омад ки 2 асп дар миёни роҳ талаф шуданд. саранҷом ба шаҳр расид. бевақт буд. бо ин ҳама бидуни он ки гарди сафар биафшонад назди шоҳ омад. ҳама ҳаросон шуданд ки Далқақ бо ин шитоб чӣ чизе барои шоҳ овардааст. накунад душман дар фикри ҳамла бошад ё сипоҳӣ ба наздики шаҳр расида бошад. ҷамъ гашта бар сарои шоҳ халқ, то чаро омад чунин иштоб далқ. роҳ ҷусту роҳ додаш шоҳ зуд, чун замин бусид гуфташ ҳай чӣ буд. ҳар кӣ мепурсид ҳоле зон туруш, даст бар лаб мениҳоду ки хамӯш. кард ишорат далқ кей шоҳи карам, якдаме бигзор то ман дам занам. Далқақ баски бо шитоб ба даргоҳи шоҳ омада буд, чунон нафас нафас мезад ки наметавонист сухан бигӯяд. бо ишора аз шоҳ хост лахти диранг кунад, то ҳолаш ҷобаҷо биёяд ва битавонад ҳарф бизанад. ҳама нигарону мустариб буданд. саранҷом Далқақ ба сухан омад. гуфт: эй шоҳи азиз, дар деҳ будам. шунидам ки шумо пайке мехоҳед 3 рӯза, дар ҳоле ки шоҳ гуфта буд 5 рӯза ба Самарқанд биравад ва хабаре аз он ҷо биёварад. ман шитобидам бари ту баҳри он, то бигӯям ки надорам он тавон. инчунин чустӣ наёмадаст чу ман, боре ин умедро бар ман матан. Далқақи нодон ҳамаи ҳамму талоши худро масруфи он дошт ки аҷзу нотавонии худ ба иттилои шоҳ бирасонад. шоҳ барошуфт ва ӯро дар зиндон маҳбус кард. эй бародар, ҷоҳилони мункир ки аз расидан ба ҳақиқат оҷизу нотавонанд, низ бо ҳаяҷону талош умре мекушанд ки нотавонии хешро ба исбот расонанд. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.